Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату бародарон, ман Абдуғаффор Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Ина алҳамдулиллоҳ имрӯз и вақту соат расид. Мо давно ният кардаги будем оиди и видео бисёриҳо ждат доштанд. В общем, чӣ хел бифаҳмонам бародарон, ман чӣ хел тайёрӣ дидам барои видео. Ман максимал навози ҳаракат карда як хеле шумо дам мефаҳмонам. Ба ҳамин ният ман видео кардаистам ки баъдаи тамошо кардани и видео без дополнительных вопросов бояд шумо уже конкретно بدونین بفهمین که مثال خیلی آدمی میفهمیدگی уже میفهمه стоит ай такси کار کنی یا نه. چون که در امروزه ویدیو ما 4-5 سالی که تاکسی دا گشتم چی پلوس چی مینوس چی ویگدایی که دوره نداره من همش میفهمونم. یگان فایدهش با جا نمیکنم، یگان ضررش با جا نمیکنم. تنها چیزی را که ممکن من ندونم بازی نفهمونم شما دا. نه تو در 4-5 سالی که من گشتم دیدم میدونم ان شاء الله کوتاه کرده امروز در ویدیو شما دا میفهمونم. برای همین برادران نگذرونده تماشا کنین. چیزی که شما دا اینترسی ممکن در اول در مبین یا که در آخری ویدیو بیاید. بسیارتر سوالی که میشوه اصلا برای تاکسی ای اوید استاژ میپرسن و پروای توجیکی. بیاین از ما سر میکنیم ای پروای توجیکی. برادرو پروای توجیکی کردی کار کردن نمیشوه. اول کار کردن میشید لیکن یاندکس محکم کرد. اوزی بسیاری میگن که در دیگه شهرهای روسیه کار کرده است. برای همین شتاب ما دروغگو نبرم برادرو ما هیچ گفتن نمیتونم تونه. مقصد دستاورد اینفورماسیون من ندارم که شما میتونید روز در یکاترینبورگ پروای توجیکی کتی رجیستراtsiya کنین. یا وقت میشید бо я вақт намешид. ин хеле изменения иногда дар Яндекс мешава. Барои ҳамин агар ки шумо конкретно ответ дар ҳамин бидонед, обязательно дар комментария бинависед, чунки бисёриёда ин информация хеле даркора. Оиди стажам савол бисёр меояд, мегӯям мо 5 рӯз стаж мо намераса. 1 сол стаж мо намераса, 6 моҳ стаж намераса. Чикор кунем? Кор кунем мешава ё не? Ё ки чанд сол стаж даркора дар такси? ай тарифи эконом то тарифи бизнес ма кор кардагӣ мина имрӯза уже алҳамдулиллоҳ ма дар бизнесам бародаро ана 3 сол стаж дар кора. Як рӯз 1 соат стажат нараса шуморо Яндекс қабул намекунад. ана ҳастай махинатсия, ҳастай фокусое ки дар Яндексу мисол бисёри бародаро я вақт моро мекардем фотоконтрола мисол палевому фотошоп мекардем дигару дигар мегзарондем. ин совета наметум тона бародаро, чунки бисёриҳо уже муроҷиат кардан ай сабаби ки ҳамин фотошоп кардагиан, ай сабаби ки махинатсия кардагиан Яндекса служба безопасностиша нагзаштагиай Яндекс ҳозир навсигда заблокировать кардагиай, роҳи бозгашт тамоман нест. барои ҳамин бародаро агар ки 1 моҳ 2 моҳ ё ки 3 моҳ ё 1 сол стаже ки шумо намерасад дар Яндекс ва шумо мехоҳед Яндекс да кор кунед, аз барои Аллоҳ сабр кунед. агар ки битонед бародаро лучши рисковат накунед. ҳастай бародарое ки таксопар доранд, ҳастай бародарое ки мегӯянд мо мекунем стаж мезанем. ма против ваё ягон чи гуфтанӣ нестам. ваёрам мехоҳам ки ваёам кор кунанд, шуморам кор кунед. лекин як чиро ётон наброрен ки мисол ҳами гуфти урусо ки ай шукура ай пусти танамон мо гузарондем, амира бисёриҳо жалват кардан мо дидем. сайтошона заблокировать кардагия, яъне аккаунтошона Яндекс навсигда заблокировать кардагия, результат ози 0. бечора бачаҳо гаштиян намедонанд чӣ кор кунанд. оиди стаж, оиди права чӣ хеле ки ман фаҳмондам, лекин бо дополнительные маълумоте ки агар ки шумо доред марҳамат кунед дар комментария нависен. иншаллоҳ ки ман боварӣ дорам бисёриҳо да ёрдам метиҳав ва шумо да бо гуфти ӯ гапҳо ки савобай. ана сеюм саволе ки бисёртар меояд бародаро, оиди викуп ё аренда кадомиш хубай? биёин ман ози ҳардуша мефаҳмонам, лекин ман намегӯм ки кадомиш хубай бародаро. аиҷа мешава моменте ки мисол ман ози шумо да бугӯм аренда хубай, шумо мегӯед ки не викуп хубай. ози ман викуп хубай бугӯм, мегӯед аренда хубай. барои ҳамин ҳар як шахсият, ҳар як инсон лично мненияву ақидаву фикри худша дора. паняткову мисол мировоззрение мегӯянд, чӣ мегӯянд дар ҳаёт дига хелай. ҳастай бародаре да ки викуп выгодняй, ҳастай бародаре да ки аренда выгодняй. барои ҳамин ман условияшо мефаҳмонам. исходя из этого гуфти урусо шумо худтон як вывод кунед, як решение брорену, мақсад вай кунед. номушча баъд аренда мегирен ё викуп мегирен. биёин мо ози аренда бифаҳмонам. среднем аренда 1600 рубл места. тарифи эконом. шумо аренда мегирен бародаро, аренда 1600 рубл. фақат мойка мекунен, фақат заправка мекунен, тамом. ба ҳамин халос. дальше чӣ коре мекунад намекунад соҳиби мошин мекунад. любой ремонт, любой то худо нишонад я пага зади мошина медавӣ мера я тай дигаша мегири бо машини кор мекунӣ. мисол як ҷош вайрон шид мера меспори я тай дигаша мегири. инаи лишни геморрою ина хеле гапу чап да гардани ту нестай. хай конечно штрафорам шумо меспорен, но ремонту дигару камбудиёи ки ҳастай и да гардани вай шахсияте ҳастай ки шумо да аренда метиҳам. анакид викуп
викуп варианти хубае. Викуп ҳам мисол бисёри бародаро мегиранд, бисёри бародарое ки ман мешиносам лично уже викуп гирифтан, ҳозир мисол соҳиби мошин гаштанд, но иҷа камакак нозукӣ дора. Бародаро аёто набурин, мошине ки 1600 шумо мумкин 1800 ё ки 2000 битен суд кашта, плюс 1 сол 2 сол бояд бигарден ҳамон мошин кати бо беғарзаи мумкин первоначальный взнос шумо 200 000 битен. ва аёто набурин ки любой ремонте ки дар мошин мешава, ремонт ҳам айшоти шумо мешава. шумо кор мекунен, намекунен, вайрон карден, накарден, тео, замина масла ё ягон аксессуарни хеле моментҳо ягон фар, пару дигар вайрон мешава. Любой ремонте ки дар мошина дар гардани шумо аст. Пага ки туда условияи викуп маъқул нашид, вай соҳиби мошин да проблема нестай, мегира мисол мошина обратно, но возврат намекунад депозититра. Депозити ки шумо мисол депозит не чихел бифаҳмонам первоначальный взносе ки шумо 200 000 метен ҳамура возврат намекунад. Барои ҳамин шумо дар инҷа бояд мисол определиться кунен, конкретно бибинен мисол состояние суммитона, состояние финансово, состояние того, что шумо хонара акиен ё ки дигару дигар ҳамин чиз шумо да выгоднее ё не, исходя из этого я решение мебурен, мисол ба мегирен ё ки аренда ё викуп. Самое главное, ма ёдам набурам бародару, барои кредитан савол бисёр меояд ки кредит бигирем чӣ хеле. ма рости гап илтимос савол шапанг накунен оиди саволое ки исломиян. ма алҳамдулилло медонам чизеро ки ба хидм аста, хай бо аста моментоеро ки ман намедонам конечно, но хитон прекрасно медонем кредит ҳаром аст. Кредит процент и баракат нест. И то худаш кори такси да баракат соз нест. Духтарура мебари дигару дигар бо як кредит кати абура хитона дар минус равон накунен. Но вам видне бо метонен савол бетен. Боз пайдо мешава меган викупам процентай викупам мисол переплачивать мекунен, лекин ма хеле ки медонам дар ислом вай ҳастай. Ами тарзи сумти қарз не намедонам ба исломи хеле номаш хел мешава амира. Мисол сум метян дар ҳолате ки мисол вай шахсият фоида дид, баъд и процент неву амун чиз ай фоида ида метия мисол бисмиллаҳи раҳмонир раҳим гуфта амура метия. Ҳами викупа ма фикр мекунам ҳами хелаш варианташ хубтар ай назар ба кредит, чунки шумо мисол викупа мегирин, маслиҳат мекунин як бародар исломӣ кати, мисол иншалло ами одам максимални вай бошад, мисол ба имон ҳастай бародарое ки слишком баъд ай чиз мебурӯянд, чӣ гум ай общество мебурӯянд, ай рӯи одамгарӣ мебурӯянд, мисол условиҳои безеб мемонанд, вай ҳаракат мекунанд ки ягон сум бикананд ай вай водител не, ягон инсон ягон шахсияти хуба меёбен, маслиҳат мекунен, шумо зиндагитонро пеш мебарен, шумо мошини вайра мегирен, кор мекунен, ай рӯи фоидаатон мисол рӯи исломӣ ягон мисол проценти ҳамун чизи викупа шумо переплачивать мекунен, ай сабабе ки сумша сразу наметен. Но всё же мумкин ки марам дар инҷа ошибка кунам, барои ҳамин беҳтарин мешавад ягон олим, ягон мулло, ягон одаме ки хубтар мефаҳма ай вай шумо савол кунен. Просто ма дар савол бисёр омадаги буд, ма абишат кардаги будам ки дар ҳамин саволҳо иншолло ма дар видео ҷавоб мегӯм. Ина имрӯз ма гуфти гапҳо оиди аренда, оиди кредиту, оиди викупуш гап задам. Биёин основное чизша мегӯм, и оиди плюсош ай бародаро кор кардан стоит ай ё не. Ина ма 4-5 сол кор кардам. Чӣ хел ма шумо да бифаҳмонам бародаро. Агар ки инам бародарое ки кор кардестан ҳозир любой таш подтверждат мекунам ара. Ма ҳозир шумо да дата мисол меёрам бародаро, ина ма мошина бикшим, чтобы хушро гап занам. Биёин ма шумо да более понятно мефаҳмонам бародаро, и хел шумо хубтар мефаҳмин. То, что на самом деле аз сарам гузарондам, то, что ма бад моментое ки тамбалӣ мекардам, кор намекардам, иҷа мерафтам сиёмка, уҷа мерафтам сиёмка, уҷа бой мерафтам, уҷа пешу ҷуро мерафтам, бега мешид мегуфтам кор нест, сум нест. Чӣ хеле ки ҳозир бисёри бародаро жалватса мекунанд ку. Ана ки ма шумо да более понятни хеле мисол меёрам. ду бародарай такси кор мекунад, эконом, лицензия доранд, документашон 100%, ном мемонем, например, Абдуғафору Тимур. Ина ма Абдуғафор Тимур 2 сол пеш, номи ма Тимур буд ба ёдтон боша, номи ма Абдуғафор ай аввал буду, лекин ма дар интернет Тимур мегуфтам. В общем хулоса саҳар соати 6 Абдуғафор мехеза, намозша мехонаву кор мебурӯяд, намози бомдода хонд, кор буромад. Тимур ховай оли, Тимур ховай мумкин соати 10-11 мехеза. То бегаҳа кор мекунанд, Тимур мехеза соати 10-11, то соати 12-1 шава кор мекунанд. Лекин Абдуғафор 6 тар хестаги, то 7 бегаҳа ё ки 8 бегаҳа максимум кор мекунанд. Доходи Абдуғафор қариб 2 баробар ай доходи Тимур да зиёд мешава. Хитон прекрасно уже медонен ай кадом сабаб. Якум очередь хай конечно мо ҳамамон прекрасно медонем, сар хез намоза хонд, уже худаш баракатай, уже Аллоҳ дар паноҳш нигаҳ мекунад, мисол ай ҳама баллоу дигар чизо дур меша иншаллоҳ. Но самое главное плюс бо бародаро саҳар кати хитон прекрасно медонен бародарое ки дар такси кор мекунен, бисёриётон ки хо мерен ранги нами Тимур, ранги ки ман аввал хо мерафтам, саҳар ҳама закази лойдор лойдора шумо ай дастон метиҳен.
Абдуғафур хез саҳар намоза хонд, областда зиндагӣ мекунад. Пример меорам дар любой ҷо, фарқ надора ӯ Одинцовай, Люберцияй, Королёвай, Митиши, дигару дигар. Ман худам дар Митиши зиндагӣ мекунам. Ина ман саҳар хестам мисола, Абдуғафур хест, бомдода хонд, заказа гирифт 1500 центр рафт. Хитон прекрасно медонем ки саҳар спрос калонай, рӯзои кори будни дни спрос калонай, как минимум заказ 1200-1300 рубл меша, но и то в среднем 1500 рубл ай Королёв, ай Митиши ба центра. Примерно ба даруни Садови калцо бародаро. Ҳозир агар рӯзона абетида ё ки баъди абед соатҳои 2-3 ҳамун поездка раби 700 рубл ё 800 рубл мешава. Конечно саҳар рави гидняй. Саҳар Тимурховай Абдуғафур кор кардестай. Инами очевидно, инами живой пример шумо да бародарое ки жаловаться мекунен мегин кор нест. Абдуғафур буромад саҳар бомдода хон то абета пули аренда, пули бензин, пули кисапули, мақсад полни чойхӯриша ҳамаша кор кард, баъди абед каса мекунад. Тимур олиам ховай соатҳои 10-11 хест, намедонам даст руша шуш нашуш, Давид буромад биррафт, мисол меброяда заказ мекунам, пеши ҷураш мерава, мера сигарет мекаша. Ну бачаҳои мо нағз мебинанд ку ман сигарет намекашам, мисол овардисам бародаро. Мисол иҷа мера, уҷа мера, ба бегашид ма кор дарам, ма кор накардам, сум нестай, кори такси безебай, гаи ман кард. И ҳамаш оправдания бародаро. Вақте ки шумо меброен стабилна, дисциплина дорен, контрол кардан метонен, саҳар соати 6 буромади, соати 6 бега бидурва бирада. 12 соата, 1 соат 2 соат абед ки намоз обязательно намозора бухон, бибро кор ку бародар. Я ҳафта ҳами хел контрол кен, кор кен ку бародаро, уже очевидно мешава. Ҳами я ҳафта да шумо результат набинен, дар комментария нависен, инами ҳаматон шоҳиден, ман бас мекунам ами интернета. Ай сарам гузарондам, медонам ки бародаро подтверждат мекунан амира, ҳами кор на самом деле ҳами хел астай. Такси ҳо мисол чӣ биёрам, свободни графика, мефурад кор мекунӣ, на мефурад кор намекунӣ, анамиш безебай. Лекин иам плюси калон дора. Ай сабаби ки мисол барои бародарое ки мисол ина ман хидма бо мисол меорам, як алан мисол гуфтам, сиёмка мерам, пеши бачаҳо мерам, пеши уҷа мерам, саҳар мехезам 2-3 заказ мекунам, аренда ма кор мекунам, ё ки кисапли ма кор мекунам, мехезам меирам. Ё ки мехезам гум мешам, я ҳафта ягон шаҳр мерам, дигар ҷо мерам, миём, бо миём амура кор мекунам, мерам. Болои сарам дар начальник нест, и намега ки саҳар кор биро, уж намега саҳар кор биро. Единственное то, что заставляет, это семейная жизнь, мисол хонагиё, иҷару уҷаш, мисол меброи кор мекунӣ, зиндагиро пеш мебарӣ. Манам сумкоркунӣ омадагим, ай сарам ҳамаша гузарондам, ҳозирам гузарондастам. Барои ҳами бародарое ки жаловаться мекунанд, бародарое ки мегӯянд кори такси намешава, кори такси мешава, кор кардан дар корай. Контролировать кардан дар корай, дисциплина дар корай, саҳар соати 6 ҳар саҳар хестан дар корай. Беи корам ҳар саҳар бисёри бародаро пропускат мекунанд. Саҳар хести намоза хонди бародар, бихе то пешина кор ку, баъдаи намози пешин то асра метавонӣ 2-3 соат хӯрай, баъдаи аср то хуфтана кор ку, бовар ки як гала кор мекунем бародаро. Ман дидагим на самом деле бачаҳора ку кор мекунанд 11-12 ҳазор дар тарифи эконом қирғизо кор мекунанд. Шумо мегӯем мошин дахо меран, ҳо морам гузарондагим ай сармон ягон соат дам мегирем, ё ки шавраи дур дашидем дар мошин хо мерафтем. Аввал но ҳаракат кунем, якум мошат хона бирем. Анаки нашуд минусаш. Плюс дора, намедонам овозаш омад наёмад. В общем, неважно. Бародаро, плюс дора, суми зур кор мекунен, но минусша аётон наброрин. Бисёри бародаро ҳаракат мекунанд, ман права малиш кунам, ман такси биром. Я момент аётон наброрин ки Москва худо ризқи ҳамара метия. Кофира имон надора, Аллоҳ ризқшо надодестай. Мо ҳамамон ризқ дорем, иншоалло ризқи ҳамамона худо метия. Я тоқа такси кор нест. Бо як гала кори дигай. Ҳозир ман иншоалло ки сиёмкаом тамом шава, худо хоҳад уже по порядку очередь кати бо ман дар шаурма сиёмка мекунам, точкаҳои кардан, ё ки ягон бизнес, ё ки накай ҳабибуллошон дигаро мисол Вайберс движения кардесан, ё и ба фикр ман таксира мепартои бо ура мекапӣ. Барои ҳамин именно я видеора дида даравдаира бичаспем, мисол права надорем гуфта зиқ бишем намешава. Барои ҳами сабр кунен, иншоалло ки дигарошам сиёмка мекунам. Ман минусша гуфтанӣ будам, уже гапам дигар ҷо рафт. Минуси дар чие? Морально шумо монда мешен. Мисол физически не, шумо меброен кори вазбин намекунен, но ҳар рӯз за рулём. Нерви, гаи, конфликтни ситуация раҳда, ишкати ҷангша, ушкати ҷангша, пассажир сигарет дора, пассажир пива дора, арақ дора. Именно ами тарифи эконом шуда, ами бародаро, иншоалло оли ҳар як тариф да сиёмка мекунем. Я нервный система, дауҷа штраф. Тай светофор да точка мондагия пассажир бирай бигири, камера штрафат мекунад, нагири вай жаловат мекунад. Инаи моментошам аётон наброрен. Мисол иҷа полностью нехели ҳама ҷо асал нест. Иҷа ҳам камбудӣ доранд, иҷа ҳам минусҳои калон дора. Як гала штраф, ман ҷош омадагия то 5-6 ҳазор штраф шудагия, лучше ман рассказывать накунам,
ба фикрам хай гуфти гапо хонагиро тамошо надорам видеоро агар бифаҳманд тамом аксарам гузарондагиам насам дели ҳамин чизо будан ман медонам ки бисёри бародаро ҳам ҳастан ҳамин хела на мебироя як чойхона бечора чой мехӯрам мега мошинамон дуромад мошин нест эвакуатор бурд мошина парковка кади нито 2 минут то пассажира мегири я раҳгузар мошин та сурат мегира пагаш тараф омад 3000 ёрам аёту наброрем бародаро ҳар як коре ки ҳастай пастиву баландӣ дорад дар таксиам дар доставкаам дар бизнесам дар любой чи агар ки ҳама чи нахе ҳавор мерафт ҳама бизнесмену ҳама миллионер мешид барои ҳамин любой чи зиндагӣ пастиву баландӣ дорад бояд сабр кунем ана чира дар назар дорум кадомет ки права надорӣ кадомет ки стаж надорӣ роҳ афтода нашен рискмона аллоҳ метиҳад дар любой ҷо иншоалло бо дигар корҳо ҳастанд худо хоҳад инамо имрӯз пага бо бизнеса бояд сёмка мекардам ман накарда будам ростига беяды сабаб шидагӣ буд ана ози иншоалло ки мумкин яд рӯз пас уже видеои бизнес тарифи бизнес бибироя баъд бадаами мумкин мо уже корбори таксира дар интернет мисол ягон видео дигар шава мешавам но в основном мо ҳаракат мекунем бо дигар направления кати рафтан бигирем на толка такси бо корбори доставкаша кардем мисол пагашта мерем дигар ҷо шаурмист чанд сум кор мекунам дар магазин чанд сум кор мекунам ҳама ёра тамом кардем баъд иншоалло ки уже бо як ступенка боло мебироем чӣ хел шаурма кушоем чӣ хел автопарк кушоем чӣ хел таксопарк кушоем чӣ хел мошина аренда битему сум кор кунем автосервис шумо медонед як галан ҳам хел бародарои тоҷик як галан ҳам хел шермардое ки мехоҳанд падилитса кунанд опити ҳами кори хичон кати штоби мардуми мо таксиву стройкаву дигар ҷо нараванду ҳамин чизоро бифаҳманд барои ҳамин бародаро дар ҳаққи мо дуо кунед иншоалло аввал охир худо ва конечно дастгирии шумо ҳамин ниятҳои хуба дорем ҳамин ниятҳои нека дорем худо ба ҳамин ниятҳомон барасона ҳаракат мекунем ки як чизи хуба пешкаш шумо бигардонему шумо мода дард шава гуфти гапо ба саме главне биёед ман як рекламача кунам ана нав даромадам ай чиз гирифтам ай склад телефона худо хоҳад мебарам доставка мекунем иншоалло бародаро iPhone XR дар корпуси iPhone 14 восстановленный то есть чихе бугум вай плата ӯра гирифта дар корпуси iPhone 14 задагиай телефон 100% кор мекуна як гала довольный покупатель уже ҳастай дар телеграм канал сайт партуфтагии маамаша ана чихол кати стекло падаркай доставка даруни Москва бепул нарх 22000 бародаро биёед ма пример наози ира нав клекалаги будам рости рафтам защитное стекло шамара бисёр вақт попросид мекунанд ки худат бичаспон ман мебарам устуво бачаҳо мечаспонанд баъд гирифтам айсар упаковкаш кардам ака дар видео як бор дигар штоби ишон битам упаковка раҳоӣ кардам ина бародаро чӣ хел ки дидестен айфона инамак шудум ана iPhone XR бисёротон медонен iPhone 10 ина корпуси iPhone 14 да и агар камака кучагӣ бигирем барои ами понту дигар бачаҳои мо мардум нағз мебинанд баъд рости худам дар маъқул шид ният дорум бигирам мегум агар ки мисол позволят кардан натонем iPhone 14 ра хича имена чунки вай қиматтарай нарх 22000 ягон чи шумо отличат намекунен iPhone 14 корпус полностью ҳамаш ҳамоай ҳама плотна шиштагиай бародаро ягон камбудӣ надора зарядник 100% Face ID 100% кор мекунад телефон оригиналай мақсад хеле бисёриҳо менависанд ки реплика дубликат нестай не бародаро телефон 100% ай единственный момент то что шумо дидесен хай любой каса понятно се камера ки нишон додагай се камера нестай дар иҷа дитай ба фикрам ёки яктай дар ҳамо iPhone XR чандта камера ҳастай ҳамо хелай просто снаружи амра дар автеси метро дай ёки мошин дай як кас бибина мега значит фақат iPhone 14 дора он тоҷик аби мега ёки унав такси раби у дворник аби и гап лишни шиду хай примерно ман мисол овардам бародаро биёед позитивно относиться кунем акмада алҳамдулиллоҳ ҳазор раҳмат барои комментариҳои нектон барои комментариҳои хубтон ҳама вақт мисол дуо мекунен гап мезанен раҳмат ҳазор раҳмат гуфти гапо но все же просто мегум да агар камбудӣ боша нависен беақурат нависен ман як чизи хуб дорум характери хуб дорум комментариҳои ҳамаро мехонуму иншоалло ки камбудӣ боша ягон ҷои вайш нестай ман ислоҳ мекунам ягон чи добавит кардан дар кор боша добавит мекунем ягон чи убрат кардан дар кор боша убрат мекунем главное чтобы якдигар мо розӣ бошем барои ман ҳамин важнитарай чунки шумо тамошо мекунед мисол чиха биёрам короче хит карден бас ҳаиҷаш бисёри бад гап зан хума гум кардам ман ҳаракат мекунам демонтаж бародаро дар панои алло бошен алло нигабонтон iPhone 14 iPhone 14 2022 чихали
iPhone XR дар корпуси iPhone 14 22000 бародаро марамат кунед. Дар поён номерои телефон менеҷер мешава. WhatsApp да нависен, мисол наличи бидани телефонҳоро аниқ кунем. Бисёр вақт мисол намешава. Доставка бепул, защитное стекло, кати чехол, подарка, иншалло. Ина ман чехолша нишон метавонам шумода. Ва самое главное, бо аётон наброин, ясола бо сертификат гарантия барои ремонт. Ина бо чехолш, иншалло ки имрӯз зира мебарам, доставка мекунам бародар монда дар город Шолково. Ай Москва берун доставка пул кати меша, даруни Москва доставка бепулай. Ана аётон наброрен, да уҷа бисёр телефон дорем мо, на толка мисол XR, любой намуди телефоне ки шумо дар кора барои доставка, барои такси, барои истифода бурдантон телефонҳои 100% оригинал нав коробкада, цена нижи ринка гуфти урусо, арзонтар. ҳаракат кунед, марамат кунед, гуфти гапо доставкатон мекунам. Худам мебарам, доставка мекунам. боқӣ дар панои Аллоҳ бошем бародаро. Аллоҳ нигоҳбонтон. Ассалому алайкум.